баъзе коргарои Фаберлика ё ки ҳамун ширкати атомӣ як эътирозе навиштааст, ки зан дар хона бишина, кӯдакоша нигаҳ кунад, намозоша бихона беҳтарай, ё ин ки баравад туалети рӯсоро бишову намозоша қазо бикунад. Вай масад кадомиш беҳтарай навиштааст. Хуб, бародари ё ки хоҳари, ира бидоне ки шариат барои фоида ба даст овардан як усул ва қоидае гузоштагиай, ки тибқи ӯ қоида агар мо фоида ба даст биёрем, ӯ фоида барои мо ҳалол мешавад. вақте ки масад шумо масад аз нуқтаи назари ислом нигоҳ ки намекунед, пас ҳар хел қиёсҳоро дар зеҳнтон овардан мегиред, ки масад ай уҷа туалети рӯсоро шуштанда масад дар хонааш бишинаву кӯдакоша нигаҳ кунаву намозоша қазо накарда бихонаву як даромад дошта боша, ин беҳтар нест? На, беҳтар нест, барое ки музди ҳамун фоидаи ҳаром ба даст мебиёрад. пас шарт несте ки рафта туалети рӯсоро бишӯе. ҳастай корҳое ки муносиби занҳо ҳастай. ҳамун корҳои муносиби занҳоро бо риояи сатру ҳиҷоб метавонем ки масалан шариат иҷозат медиҳад ки зан бирояд кор бикунад. албатта беҳтар ин ки дар хона бишина, вале барои ҳамун занҳое ки мегӣ ниёзманд ҳастанд, ба пул ниёз доранд, метавонанд ки масалан кор бикунанд, вале шарт несте ки бираванд туалети рӯсоро бишӯванд. ира бидоне, ира яқин бидоне ки Аллоҳи Раббулоламин дар Қуръон чӣ мефармояд? ва ман яттақи llаҳ яҷъал лаҳу махраҷан. ҳар касе ки тақво пеша кунад, яъне ки аз роҳи дуруст кӯшиш кунад ки аз роҳи ҳалол фоида ба даст биёрад ва ҳаромҳои парвардигор да даст назанад. тақво маънош ҳамие ки инсон аз ҳаромҳо парҳез бикунад ва фармонҳои Аллоҳ анҷом битиҳад. ва ман яттақи llаҳ яҷъал лаҳу махраҷан. ҳар касе ки тақво пеша кунад, худованд аз тамоми мушкилот барош як баромадгоҳи муяссар мекунад. дар давомаш мефармояд ва ярзуқҳу мин ҳайсу ла яҳтасиб. ва ӯро аз ҷониби худованд ризқш метиҳад ки умед надорад. пас ин фоидаи муфт овардан ӯ касоеро ки онҳо дар ин ширкатҳо лидер шидагиянд, чашмошона кур кардагиянд. яъне вақте ки як инсон аз як даромади калон вақте ки ӯро манъаш мекунанд, албатта ки сахташ мерасад. ба ҳамин хотир бародаро ва хоҳарое ки масад ба ҳамин ширкатҳо обуна шидагиеву аз ҳамин ширкатҳо пул ба даст меоре, аз Аллоҳ битарсе ва даромади худтуна ҳалол бикуне. ин дар рӯзи қиёмат ҳамаи инҳо ҷавобгарӣ дорад. худованд аз ин ризқи ки дар ту мераса, ризқи ҳалол ҳам ҳастай, ризқи ҳаром ҳам ҳастай. яъне ризқ мешава ҳалол ва мешава ҳаром. ризқи ҳалол ба даст биёре, на ин ки ризқи ҳаром. ба ҳамин хотир бародаро ва хоҳарои азиз, фирефтаи ин хел эътирозҳои баъзе ҳамун коргарои Фаберлика, шумо фирефтаи инҳо нашавед. инҳо ҳамун подписчикои худшон ҳамин хел даъват мекунанд, ана ҳамин хели саволҳо қатъӣ зеҳнҳои занҳоро хароб мекунанд. мегӯянд ине дар ҳамин хона чиштагӣ намозота қазо намекунӣ, ин васвасаи шайтона нигаҳ кун ва фикр намекунад ки аз роҳи ҳаром як даромад ба даст меорад. хуб, масалан агар аз рӯи қоида бигирем, агар чим дар шаму ширкати Фаберлик кор кардану ина ки фоидаи ҳаром ба даст овардана, агар дар ҳамун туалети рӯсо кор кунаву меҳнат карда як музди ҳалол кор кунад, ин барош беҳтар астай. вале ман инро тавсия намекунам ки шумо биред туалетҳои рӯсоро бишӯед. ҳастанд корҳое ҳастанд ки занҳои мусалмон кор мекунанд дар ҳамин Россия, масалан бо сатру ҳиҷоб, масалан корҳои муносиби худшона кардаистиянд. масалан шарт нест ки ту миллион кор бикунӣ, ҳамон миқдоре ки ту масалан барои ҳоҷатҳои худут, масалан барои заруриёти хонаводаат масалан кифоят бикунад.